ассалому алайкум дӯстон, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. шумо дар шабакаи нокаутиҷӣ қарор дорем. дар видеоролики имрӯза мо тасмим гирифтем ки суханҳои Лоиқ Раҷабов, суханҳои Фаррух дар бораи ҷанги Лоиқ Раҷабов, абзори ҷанги Лоиқа ва сабаби ба Лоиқ надодани ғалабара пешкаш шумо гардонем. ман видеоролики беҳтарин шумода тайёр кардам. дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунем, мо боша видеоролика сар мекунем. пеш аз саршавӣ хоҳиш мекунам ки дар инстаграм мо подписатсия кунем, чунки ҳама рӯза хабарҳои нава якун шуда дар инстаграм мо мефаҳмем. ссилка инстаграм дар описанияи видео. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ҳамин шаб соатҳои 1 бо вақти Москва ва соати 3 шаб бо вақти душанбе дар штати Нью Ҷерси, Америка ҷанги ҷанговари тоҷик бародармон Лоиқ Раҷабов баргузор гардид. касе агар ин ҷанга то ҳол тамошо накарда боша, ссилкаша дар описанияи ҳамин видео мондагиам, дар омада тамошо кунед. дар раунди якум Лоиқ Раҷабов зарбаҳо текдаунҳои хуба истифода мебурд. бо ҳисоби камераҳои ҷанга ба навор мегирифтагӣ миқдори баллҳои Лоиқ дар раунди якум 55 мебошад, ай саперникаш боша 46. дар раунди дуюм Лоиқ нисбат ба рақиби худаш камтар камфаъол буд. ҳамин тариқ камераҳои балл ҳисоб мекардагӣ ба Лоиқ Раҷабов 60 балл, ба Мартинес боша 78 балл додагиай. чӣ хеле ки мо медонем, дар бисёре аз промоушенҳо раунди сеюм ва раунди финалӣ ба ҳисоб мегиранд ва кадом ҷанговаре ки хеча хуб нишон тия ҳамуда ғалабара метиҳанд. аммо акнун як чиза пешкаштон мекунам. марҳамат бинен ки камераҳои балл ҳисоб мекардагӣ раунди финалиро ба Лоиқ бо ҳисоби 88 ва Мартинес боша бо ҳисоби 78 балл додагианд. хотиррасон мекунам ки дар ин набар Лоиқ 7 тейкдаун иҷро кардагиай, рақибаш боша 3 та. баъди ин набар мо ҳамагон фикр кардем ки ёзи дасти шермарди ватан Лоиқа мебардоранд, ки аммо ҳамаш набарот шид. дасти Мартинеза боло бардоштанд. аз се доварони асосӣ дуташ ғалабара ба Мартинез додагианд. ҳатто сеюм довар ҳар се раунда ба Мартинез додай. барои чӣ? саволест беҷавоб. пас аз ин ҳолат ҳама дар сомонаи расмии инстаграм аз норозигии доварон фикрашонро баён мекарданд. махсусан акаи Фаррух тоҷике ки дар шаҳри Нью-Йорки Америка зиндагонӣ мекунад, фикроша гуфт. видеои пурраи суханҳои акаи Фарруха шумо канали мо дастрас карда метонед. ссилкаша дар описанияи ҳамин видео мондагиам. Настроением парит. بعد уже Лоиқ бурид гуфтаман уже табрик ама ҷуром ки дига зал Лоиқ гуфтам 100% буридагӣ 30-27 ки ман гуфтам 100% Лоиқ зад. марам вақти ки вая гуфт ман гуфтам чӣ хе не ман фикр кардам может вай хато хонд ҷои Лоиқ хондан ба вай хонд Мартинеза хонда ягон чи хатогӣ шуд гуфта фикр кардам. بعد لیتای سپرنیک دیدی چی خیلی شید؟ خیلی کد لیتای سپرنیک ده و عقیده نداشت که پابی داره دوام میتن یگان خیلی او داری نقص به آمدگیش نه لایق بود بزیب شد لایق بریدگی بود در باید همین یا جالب روی کنیم چیکو کنیم که این پابی در لایق بودن چی حرکت ها کنیم با بوی فاروق خیلی بار همون منیجرش باید وای کند چی باید ادوکیتا گرفته وای کند در نظرم همون سپرنیکش اینها وای کدام همون شهری همون دولتی کدام وای همون اسپانسکی گام میزنند تو پیرومی کجا برای همون پاراگوای برای دلیل شکاش یا یکان ستافکه کردگی میچون که برای ستافکه لایق فاوریتی کلام بوده فهمیدی اگر $100 میموندی سپرنیکش به $300 میبردی یک به 3 برای اول مورد یکان ستافکه کردگی فهمیدی چه هم خیلی زیب ممکن هم خالی کردیانده پراتو боз яке аз репсароёни машҳури тоҷик ба 84 дар инстаграми худаш лаҳзаҳои тейкдаунҳои Лоиқа партофтай ва дар тагаш чунин нависондай: имрӯз мо ҳама ноҳаққии организатсияи ПФЛ дидем. тамоми ҷаҳон дид ки кӣ ғалабара ба даст овардагиай ва ин бародари раднои мо Лоиқ буд. бачаҳо ки ҷанга тамошо кард? фикрои шумо. дар поён бо хэштеги фак ПФЛ чунин нависон ба 84. пас аз ин тамоми бародарони мо дар сомонаи расмии организатсияи ПФЛ махсусан дар таги видеое ки дасти Лоиқа набардоштанд, дар давоми 15 соати охир 18000 комментария навистанд ва бо ба саҳифаи расмии ПФЛ жалоба роӣ карданд, то ки саҳифаи расмии ПФЛ маҳкам кунанд.
ба фикри май беҳтарин кор аст, чунки мо тоҷико бояд ҳамеша ҳамихе муттаҳид, сарҷам ва дастгири якдигар бошем. Махсусан дар ҳамин лаҳзаҳо. Касе гапои ма қатъи розия лайка биҷиқа. Пас аз ин набард худи Лоиқ Раҷабов дар видеоролик фикроша гуфт. Марҳамат тамошо кунед. Бояд худ чӣ мешавад? Жостки баъд рафтем даже ҳам президент Пишвеқ чӣ мегӯяд ки бирен апелляция биден ҳама чиз ки ҷада ранги СНГ неста ки президенти ПФЛ битона бигира ягон кор кунад. Уҷа судиё отделния ҳама чи отделния озамора дидестан ку бинан чӣ мешавад? Барое ки хел бигум полни рост гирифтам да ман намедонам чӣ ман бояд худам тамошо дорам. Худо нигоҳбон тамошо. Албатта бояд ҳамихе шавад. Дар ҳақиқат Лоиқҷон ту буридагӣ бидӣ, аммо дар ҳаққи ту ноҳақӣ карданд. Худи ҳозир акаи Фаррух дар пеши Лоиқ Раҷабов қарор дорад ва дар сомонаи расмии инстаграми худаш ана ҳамин видеоҳоро сторис кардааст. Марҳамат тамошо кунед. Отмечаем победу. Баха. Модель. Лоиқ. Чӣ мегӯӣ? Чиздад мекам ҳаромиё абрар набитан. Ҳамедайси мо заслужит кунем. Ҷои гапи безе гуфта ки тит кунама. Инами қазалал дидагим қасам ба зоти Аллоҳ мегум инами аз ҷое ки залал дидагим тамом дига ягон ҷом дар намекуна ягон ҷом мӯи сарам даже дар намекуна. Алҳамдулилла. Хай бизан. Наз мешатам. хуб дӯстон, дар ҳақиқат дар ҳамин моҳи рамазон ғазабу хашми мардуми тоҷика оварданд. Дар ҳақиқат 100% Лоиқ ғалабаро ба даст оварда буд. Ғалабаи ҳалоли Лоиқ ай дасташ зада гирифтанд. Аммо чӣ хеле ки Лоиқ худаш гуфт мо ин кора ҳамихе намегузорем. То охира мубориза мебарем. хуб дӯстон, шумо дар бораи ин ҷанг чӣ фикр доред? ҷавобтона ҳатман дар комментария нависен, то ки ПФЛ дастгирии муттаҳидии тоҷикоро бинад. Моро пайгирӣ кунед, ҳатман лайка зер кунед, подписатся ва зангулачаро шатақати бизанед, то ки нокаут шавад. То видеои навбатӣ. Хайр. Thank you.